нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Ауф мешида боша ё не илтимос ҷавоб де. Бародари азиз, ауфи муҳоҷирро дар назар дошта бошӣ. Агар рӯзи 3 ноябр даъват ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом мерасад. Нархи регистратсия ва патент ҳамасола хеле ки ҳар сол маълума қимат мешавад бародаро. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед ва худованд кунад ки ҳамеша тани ҳар яки мову шумо сиҳат ва солим бошад. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо ду ахбороти нав мерасонам ва дар давоми видео саволҳои кироӣ кардагиен мехонем ҷавоб мегардонем. То охири навор бо диққат тамошо кунед то аз хабарҳо ва аз саволҳо шуморо низ огоҳ бошед. Ногуфта намонад, касое ки ай конкурси ма билет харидагиянд, рӯзи 25 ноябр конкурси ма ғолиби хича дар инами инстаграм номаш дар рӯи экран биромад. Инамиҷа да мегзара бидурен подписатсия кунен то бибинен ки мақсад конкурси мо чӣ гуна ғолиби хича муайян мекунад. Ва касое ки билет хариданиянд, инами рақамҳои WhatsApp да бинависонен. Билетҳо камтари дига мондагиянд. Агар 5 билет бихарен, 5 билети дига айноми ма ба шумо туҳфа мешавад. Як билет 300 рубла дар бар мегирад. Аввалин ахбороти мо оиди сабьянин теъдоди муҳоҷирон дар сохтмонҳои Москав кам шудааст, қайд намуд. Дар пойтахти Федератсияи Россия ба ҷои муҳоҷирони меҳнатии хориҷӣ кормандон аз минтақаҳои дигари кишвар ҷалб мегарданд. Шаҳрдори Москав Сергей Собянин аз коҳиши теъдоди муҳоҷирон дар сохтмонҳои пойтахт хабар дод. яъне ки Сергей Собянин шаҳрдори Москав мебошад, чӣ хеле ки медонед, ва аз кам шидани муҳоҷирони меҳнатӣ дар биноҳои сохтмонӣ кам шиданаш қайд намуд ва гуфт ки ба ҷои муҳоҷирони меҳнатӣ кормандон аз минтақаҳои дури Федератсияи Россия омада кору фаъолият кардастанд. Ва инчунин Собянин таъкид намуд ки ба ҷои муҳоҷирони корӣ мутахассисон аз навоҳии Русия ҷалб шуда истоданд. Собянин чунин нишондодҳоро натиҷаи хуб унвон кард. мегзарем ба қисми ахбороти дигар. оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. зиёда аз 60% комментарияҳои видеоҳои охирони ма дар ҳамин мавзӯан бисёр савол метиҳанд. чӣ дар инстаграм ва чӣ дар комментарияҳо менависонанд оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. ҳозир мо маълумот ба шумо мерасонем ва боз дар ин мавзӯъ сода карда мефаҳмонем. бо диққат гӯш кунед. даъват ба артиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 80% иҷро карда шудааст. вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, даъвати навазкарон ба артиш беш аз 80% иҷро карда шудааст. яъне ки вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки аллакай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама ноҳияҳо 80% иҷро карда шуд. ва инчунин вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, даъвати тирамоҳӣ аз 1 октябр оғоз шуда то 3 ноябр идома меёбад. шаҳрвандоне ки то рӯзи даъват ба синни 18 расидаанд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб карда мешаванд. яъне бисёре аз нафарҳо оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ як савол пешниҳод мекунанд ва мегӯянд, аз мо мепурсанд ки оё ростае ки даъват ба хизмати ҳарбӣ то 10 декабр идома мекунанд. ё боз бисёри нафарҳо қайд мекунанд, оё рост аст ки даъват ба хизмати ҳарбӣ то 15-20 декабр идома мекунанд. ва ин суханҳое ки шумо мешнавед, ин суханҳои дурӯғанд ва суханҳои мардумиянд. ягон чир муддати даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ дароз шидагӣ нестай. чӣ хеле ки вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, аз 1 октябр даъват ба хизмати ҳарбӣ тирамоҳӣ шурӯъ мешавад ва 3 ноябр аллакай ба анҷом мерасад. то 3 ноябр як ҳафта вақти дига мондагиай, як ҳафта пас даъват кардан ба хизмат буд мешавад. яъне ки аблава баъди як ҳафта
тамом мешава. хоҳиш мекунам ҳама чиза хуб дарк кунен ва ҳар чизда зудбовар нашен. ҳар чизе ки қонунӣ шид, агар қонун ки ба имзо расид аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мо ҳатман ба шумо видео мекунем ва мефаҳмонем оиди қонунҳои нав. вале айни ҳол ягон қонуни нав нест дар бораи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. муҳлаташ чӣ хеле ки буд, пеш чӣ хеле ки даъваташ сар мешид ай моҳи октябр ва моҳи ноябр ба анҷом мерасид, айни ҳол ҳамин хелай. ба ҳамин хотир дилтон пир боша. шахсое ки савол медодем бисёртар, рӯзи 3 ноябр даъват ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом мерасад. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бародаро бо диққат гӯш кунен, то ки ба саволотон ҷавоб бигирен, чунки бисёри нафарҳо видеоҳои моро то охирша тамошо намекунанд ва баъд мегӯянд ки ба саволмон ҷавоб нагирифтем. ва касое ки ба саволаш агар ҷавоб нагира, хубтар мешавад ки дар инстаграми шахсии ма, номаш дар рӯи экран ҳаст, ин амҷада бидроен обуна бишен ва саволҳои худтонро метавонем ки роӣ кунен. мо ба саволотон ҷавоб мегардонем ҳатман. Али Назаров нависондай: салом алейкум, да Москва нест ягон доктори хидӣ? доктор гуфта кадом намуд бемориро дар назар дорӣ? агар ки духтури дандон дар назар дошта бошӣ, касоеда ки дар Москва духтури дандон дар кор боша, рақамҳои +7 925 948 99 99 ин ҳами рақамода занг бизанен, айнои ма гап занен, бениҳоят ба нархи арзон кори шуморо буд мекунад ва духтури дандонай мақсад метавонад ки кори бародарои тоҷика бо нархи арзон буд кунад. Саматов нависондай: салом ака, ҷиянам депорт шуд, 10 рӯз срок дод, рав гуфт ӯ бошад гашт аст. вақти рафтан чӣ меша аэропорда? илтимос ҷавобша гӯй. вақте ки муҳлат метиҳанд барои депорт, мисол дар раҳ меқапанд, 10 ё 15 рӯз муҳлат метиҳанд ки шумо аз кишвар берун бишен. ва дар ин муҳлат агар ки шумо депорт шидагиен, берун нашиден аз кишвар, мисол шуморо депорти 5 сола кардагиен, вақте ки бо асари нав дастгиртон кардан, идоф мумкин аст ки мебаранд маҳкамтон мекунанд ва корҳои ислоҳӣ бигем, агар хато намекунем, барои пули билетона кор кардан дар ҳамо спецприём кор мекунен, пули билетона мебурорен, абрат нагирифта хичон то аэропорта мебаранд, роитон мекунанд ва мумкин ки як умра депортатсия бошен. Умар нависондай: братишка, ман нома Алиш кадом визам ҳуй шид, ба ҳамо алишкадагӣ омадам, патент гирифта метонам? бале бародари азиз, метавонӣ патент гирифта, дар ҳоле ки ман гуфтам агар отпечатки пальци шумо супоридагӣ набошад дар номи пештаратон, чунки ба номи нав миёй патент мегирӣ ва дар баъз задани мебурояд ки дар ҳақиқат дигар шахсияте ки мақсад ному фамилия алишкадагиай ҳамун шахсият ҳастӣ ва боз имконе ки депортон кунанд. дар умум ном ва фамилия иваз кардан барои Россия омадан, ин амали ғайриқонунӣ аст. агар ки дар рейдҳо дастгиртон накардан, ягон мушкилӣ ба вуҷуд намеояд. Зокирҷон навистай: ака салом, меган 2022 регистратсия патент нархаш баланд меша, рост боша? пешакӣ раҳмат. нархи регистратсия ва патент ҳамасола чӣ хеле ки ҳар сол маълум аст қимат мешава бародаро. чанд рубле ки қимат мешава маълум нест, оли дар ин бора ахборот нест умуман бигирем, не ки қиматшавиш, албатта ки ба мисли ҳамасола дар назар ҳастай қимат мешава. Каримов нависондай: гап нест ака, ҳазор раҳмат барои меҳнатот. як савол дорум, меган муҳлати аблавара аз сабаби нарасидани сарбоз дароз кардан, ҳамида ҷавоб медодӣ, асос дора ё ин ки не? Не бародари азиз, асос надора, мо дар аввали видео фаҳмондем. Рамазон нависондай: акаи сорбон ҳафт бошид, менависам ҷавоб наметӣ, мадда маротиба регистратсия кардагим. сеюм бора мешава, пешакӣ раҳмат. дар ҳоле ки та агар работа гуфта дромада бошӣ Федератсияи Россия, бале. дар ҳоле ки та агар гости омадагӣ бошӣ, дар ин ҳолат як бор регистратсия мекунӣ ва Федератсияи Россия бояд берун бирои аз сари нав ворид бошай. дар ҳоле ки ту работа гуфта ворид шидагӣ, бале метавонӣ ки продлит кардан гирӣ регистратсията. Бобоев нависондай: бародар, ма 28 душанбе Москва мерам, иншааллоҳ. чӣ ҳуҷҷат дар кор барои ман? тести беморӣ месупорӣ, билет, загрант, тамом. вақте ки омадӣ регистратсия мекунӣ, агар ки кор кунӣ, агар кор накунӣ
мақсад агар кор кунӣ регистратсия месупорӣ баъд патент мегирӣ, агар ки кор накунӣ патент лозим намешавад. мақсади омаданта дар аэропорт дар ҳамун бланка мигратсиони карта муайян мекунӣ баъд ворид мешавӣ. Алишо Исмонов нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, чӣ ҳол дорӣ дар ғарибӣ? Беҳтарин шахсияти акаи Сорбон, раҳмат ба падару модарат ки мо муҳоҷиронро хабардор мекунӣ. Баракат дар касбу коратон акаи Сорбон. ҳазор раҳмати калом бародари азиз. Шукронаи Худованд дар мулки ғарибӣ, дар мулки бегона гаштем, кору фаъолияти худмона идома дода ва ба мисли дигар ғарибо морам айпаи ризқи рӯзии худмонем. ҳамеша дар ҳаққи ғарибо дуогӯ бошем. Худованд ҳамаи ғариборо нигаҳбон бошад. Мирзоев нависондаи оиди ай залатая корона қарз гирифтагӣ. дар ҳамин мавзӯъ бисёри нафарҳо бо савол метиҳанд ки агар мо ягон телефон кредит гирифтагӣ бошем тоҷикистон рафта метавонем ё ки не. Бародари азиз, як гапе ки агар суми калон набоша, мақсад ягон монеагӣ ба вуҷуд намеояд, метавонем ки бибуроен Федератсияи Россия берун ва ай ҳамун берунаи Россияам шумо пардохт кардан мегирем кредитона. Ва агар сумаи калон боша, фикр мекунам ки дар аэропорт мегардонандтон. Али Алиев нависондаст: салом бародар, ман ҳамеша барномаҳои шуморо гӯш мекунам. ҳазор раҳмат. ҳамон комментарияҳои бемаъниро нахон бародар, онҳо ақл надоранд. гапҳои бемаънӣ менависанд. ҳазор раҳмат падару модарро даҳ. гап нест бародари азиз. ҳазор раҳмат ки суханои хуб мегӯед ва моро дастгирӣ мекунед. морам кӯшиш мекунем ки саҳми худмона камтара кам боша, барои беҳбуд будан, барои гашту гузор кардан, барои донистани ҳуқуқи муҳоҷиро камтар саҳмона бигзорем. Толибов нависондаи: акаи Сорбон, чанд бор менависам, ҷавоб наметиҳед. Сабаби ҷавоб надоданат чия? Аллоҳ нигаҳбонат боша акаи Сорбон. сабаби ҷавоб надодани комментарияҳо бисёр вақт ҳамияе ки як савола инакда мешавад ки дар як барнома 5 маротиба пешниҳод мекунанд. ҳамирам яке аз сабабҳое ки саволҳоро ҷавоб намегардонем. ва касе ки ба саволаш ҷавоб намегирад, дар инстаграм муроҷиат кунед, ҳам суҳбат мешавем. Халиқов нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, дар видео гуфтаем ки ду шаҳодатномаи тиббӣ, яъне якумгиш сертификати ваксина ва дуюмгиш справкаи анализҳо аст. бешаки раҳмат. бале бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. Мирзобедил нависондаст: салому алайкум акаи Сорбон, Аллоҳ нигаҳбонат боша. акаи Сорбон, чӣ ба менависам, ҷавоб наметиҳед? авф мешида боша ё не? илтимос ҷавоб дед. бародари азиз, авфи муҳоҷирро дар назар дошта бошӣ. агар аллакай шид ва ба ин наздикиё фикр мекунам ки дига намешавад. тамошобинони азиз, барномаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем ва ягон саволи иловагӣ боша, агар дар комментария ё ки дар инстаграм саволотон ароӣ кунед. то барномаҳои дигар, Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.